комиссияи озодиҳои мазҳабии амрико тоҷикистонро дар гузориши имсолааш дигар бора ба кишварҳои мавриди нигаронии хос ворид кард. соли 2017 ба таъкиди муаллифони гузориш назорат аз фаъолиятҳои мазҳабӣ афзоиш ёфт ва мақомот ин навбат аломатҳои мазҳабӣ будани шахс мисли доштани ришу пӯшидани ҳиҷобро зери назорат гирифтанд. сокинони душанбе мегӯянд ки солҳои охир дар тоҷикистон таъассуби динӣ рушд кардааст ки баъзе ташаббусҳои мақомотро боз мекунад. خیلی زیاد شدگی چون که تاثیر امی ملاقای بیسعود بسیار شدگی حاضر ما خودمون میترسیم که خیلی گردیم به رومال و خیلی کرتای دروز مگه همه پوشند برویند و یکون جا بروی امی سوری میره همه میخندن نکن. ба назари баъзе аз мусоҳибони мо зери таъқиб қарор додани занҳои сатрпӯш ва ҷавонони ришдор ягона роҳи ҳал нест. рушди маориф, шуғли аҳолӣ ва баландбардоштани сатҳи дониши мазҳабии ҷавононро сокинони Душанбе аз роҳҳои алтернативии ифротишавии ҷомеа медонанд. фикр ман роҳи ҳамадан ақсари маориф савод агар мардум баланд бошад, саводи мардум худашро дарк мекунанд фарқ байни дин, фарқ байни چی چیز درست چی چیز نادرست و فاناتیسم و فکر از بین برده میشه. درباره موضوع درباره همین اگر به هر یک محله یعنی که فهمونده شود فکر میکنم جوانان از این راه اون جوانانی که نمیدونند از این راه باخبر میشوند و نمیروند. صحبت قطعی نمیشد، صحبت بسیار میکنند، مجلس ها بسیار میگذارند، لیکن وای بیفایده همش. راست همین سخت قپیدن نکن. нафароне ҳам ҳастанд ки ба зиёд шудани таъассуби динӣ дар ҷомеа назари нек доранд, аммо агар ба сатҳи ифрот нарасад. ҳам мехоҳем ки масалан зиёд шаваду роҳи рост кетем, масалан роҳи бад кетем. масалан оли дига бачаҳо ҳастанд ки роҳи ифротгирӣ гуфта масалан корҳои бад меран, ин хелиш нест. масалан роҳи ҳаққи динӣ кетем. баъзеҳо мегӯянд ки таъассуби динӣ дар тоҷикистон камтар шудааст ва нафароне ҳам ҳастанд ки ин падидаро дар ҷомеа мушоҳида накардаанд. به فکر من کمتر چون که من میگردم شهر و جوانا قطعی همکاری میکنم جوانا قطعی صحبت میکنم هم در بیرون هم در درون آموزگاه انستیتوت به فکر من جوانایی که بندن اعتقادشون به خرافات ندارن خیلی معلومه جوانای حاضر تماما به این کارو سر و کار ندارن. сабабҳои рушди ин афкорро мусоҳибони мо дар пайравӣ кардан ба давлатҳои исломӣ бархурди на он қадар сахти мақомот ба ин падида зиёд шудани муллоҳо ва бесаводии ҷавонон унвон мекунанд. ба ин корҳо даст мезананд ҷавононе ки бекор ҳастанд, яъне ҷои кор надоранд. аз ҳамин ҷиҳат фикр мекунам ба чунин корҳои гӯем ки ғайриинсонӣ ва дигар корҳо даст мезананд. бисёр ҷавонон бо таъассуб мекунанд ба давлатҳои хориҷа, яъне ба таъассуби риш, мисол риш мемонанд, ҳар хел фарҳангҳои бегонаро ба худ хос медонанд. мисол пешвақт мактаб мерафтанд ку студенти либос студентӣ доштанд. ҳозир ҳамин духтар ки манашка карда мерава як кас намегӯяд ки ту чӣ хеле мекунӣ. аввал сахт қапидагӣ будам ки ҳозир як кас намегӯяд. бархе дигар ташаббуси мақомотро алайҳи ифротишавии ҷомеа бо натиҷа арзёбӣ карданд. натиҷа ҳаст, натиҷа дода шуда, зеро аллакай мебинем ки чиқдим сафи ҷавон ба гурӯҳҳои ифротгорӣ камалака шуда истодааст. ҷавонҳо ки дарк мекунанд ки ҳама ин корҳо яъне корҳои ғайридинӣ аст. мақомоти тоҷик ҳамеша таъкид мекунанд ки аз афзоиши ақидаҳои мазҳабии ифротӣ ҳамеша нигарон ҳастанд ва ҷилавгирии онҳо танҳо ба хотири амнияти кишвар аст.